иқтисоди Тоҷикистон дар соли 2020 иқтисоди Қирғизистонро гузашт. иқтисоди Тоҷикистон соли 2020 бо маҷмӯи маҳсулоти дохилии 7.9 миллиард доллар дар раддабандии ҷаҳон зинаи 144-ро касб менамояд. иқтисоди Қирғизистон бошад дар ин раддабандӣ бо маҷмӯи маҳсулоти дохилии 7.5 миллиард доллар зинаи 146-ро касб намудааст. дар ин сол иқтисоди мо аз иқтисоди ҷумҳурии Қирғизистон ду зина болотар мебошад. албатта ин маънои онро надорад ки иқтисоди мо имсол рушд кардааст, чунки соли гузашта иқтисоди мо дар раддабандии ҷаҳонӣ ду зина болотар аз имсол буд. соли гузашта иқтисоди Тоҷикистон аз иқтисоди Қирғизистон як зина поён буд ва дар байни 5 кишвари Осиёи миёна мақоми охиронро касб менамуд. имсол бошад иқтисоди Тоҷикистон ду зина болотар аз иқтисоди Қирғизистон мебошад. албатта ин маънои онро надорад ки дар ин сол мо бештар аз онҳо рушди иқтисодӣ доштем, балки ин ҳама таъсири коронавирус мебошад. дар соли ҷории 2020 иқтисоди Тоҷикистон нисбат ба соли 2019 тақрибан 200 миллион доллар кам шуд ва иқтисоди Қирғизистон бошад тақрибан 900 миллион доллар камтар шуд. ин вирус яке аз сабабҳои асосӣ мебошад ки иқтисоди мо аз иқтисоди Қирғизистон дар раддабандии ҷаҳонӣ мавқеи болотар дорад. айни ҳол Тоҷикистон дар ин раддабандӣ дар миёни 5 кишвари Осиёи миёна мақоми чорумро касб менамояд. дар соли ҷории 2020 мавқеи 5 кишвари Осиёи миёна дар ин раддабандӣ чунин мебошад: Қазоқистон дар Осиёи миёна якум ва дар ҷаҳон 53-ум, Узбекистон дар Осиёи миёна дуюм ва дар ҷаҳон 76-ум, Туркманистон дар Осиёи миёна сеюм ва дар ҷаҳон 85-ум, Тоҷикистон дар Осиёи миёна чорум ва дар ҷаҳон 144-ум, Қирғизистон дар Осиёи миёна панҷум ва дар ҷаҳон 146-ум.